салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навбари имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва хонаи кредит мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои ман хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯш дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешавад. бо тарки ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Дар пеши бозорча қариби роҳи Калон маршруткаҳои 5, 41, 42, 88, 56, 33 мегузарад ва автобуси D1 низ мегузарад. Квартира айни ҳол сохтмонаш рафта истааст. Харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. Занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Мирзобек. 6 сотиқи замин, хона 2 этажа мебошад. 7 дар хона бо подвал ва гараж дорад. хона бо таъмири миёна мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. свет доимӣ ҳастак, оби кофарниҳон мебошад. ҳоҷатош ҳамаш 100%. замин барои киштукор кардан дорад. дарахтони мевадиҳанда дорад. хона дар наздикии мактаби рақами 2 мебошад. рӯ ба рӯи бассейни Мирзобек, стадион, мағозаҳо, банкҳо, бозорча мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон ватсап, имо, вайбер доранд. ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор. 8 сотиқи замин, 2 дар хона временка коробка дорад. 3 дар хона бо калидор, бетонаш рехтагӣ, гирди ҳавлин бетон дорад. свет дорад, обаш дар наздикиш мебошад. ҳоҷатош ҳамаш 100% аст. харидор аниқ бошад, ҳоҷатоша ба номашон оформид карда 100% медиҳанд. ҷои хона ҷои беҳад ҷои хуб аст, ҷои ҳамвор мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона айни ҳол коробка мебошад. дар рақамошон ватсап, имо доранд. инак дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар лаби дарёи Вахш дар шаҳри Норак. 5-20 сотиқи замин, 2 дар хона, 1 зал, кухни, душ дорад. ҳамаш 100 тайёр мебошад. нархаш бо маслиҳат мебошад. дача алишам мешавад. харидоро вариантҳои худро пешниҳод кунед. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Гулбоғ, гардиши аэропорт. аз тарафи шаҳр рафта, аз дасти рост аз роҳи Калон 150 метр дур ҳаст. гирди ҳавлин бо бетон маҳкам кардагӣ мебошад. замин аз 6 сотиқ иборат ҳаст. об, свет дар наздикиш ҳаст. замин фавран фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед.